Ҳамватано тифоқ бошем, ватанам обод мешавад, иншоалло. Ҳамин пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. Пароканда бошем, обод намешем. Ҳамеша бояд як ҷо бошем. Ҳамеша тоҷикон ба пеш, худо хоҳад, обод мешавем, иншоаллоҳ. Обод шуда истодаем, боз аз ин ҳам ободтар мешавем. Ассалому алайкум, бародарои аҳли ислом. Худованд бараката зоид кунад. Додари Ҳусейнҷон, дар куҷое бошӣ, Худованд нигаҳбонат шавад. Худо ҳазорсолат кунад, худам фарзандотам, ки мисол ба ҷони фарзандои мана ба ман кӯмак кардӣ. Ҳазор раҳмат ба акаи Нусратулло. Акаи Нусратулло, ҳазор раҳмат, Худованд садсолат кунад. Бахшиш, бо бахшиш мепурсам. Кас касе ба мо кӯмак кардааст, Худованд умри ҷонша дароз кунад, танша саат кунад, Худованд файзша зиёд гардонад. Раҳмат, акаҷон. Худованде ки ҷон офарид, сухан гуфтан дар забон офарид. Аввало, ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусайн Нуриддинов аз канали мову шумо, яъне канали фикри шумо. Дӯстони азиз, имрӯз ман хурсанд ҳастам, мисли ҳамеша хурсанд ҳастам. Ман дар зиндагӣ ва дар ҳаёт ман ҳамеша хурсанд ҳастам. Ки барои чӣ, дӯстони азиз? Барои он ки ҳамватанони баору баномус дорам, ҳамватаноне ки дорам, ки хоҳари худро, бародари худро ба як рӯзи сахтӣ, як рӯзи душворӣ танҳо намегузоранд. Миннатдории худамро ба кулли ҳамватанони худ мерасонам, ки ҳамватанони азиз, мобайни як рӯз, гӯем, 24 соат ба мо мисли он вақта 4000 просмотр нагирифтем, 500 просмотр ё 600 просмотр гирифтем, дӯстони азиз. Ва миннатдории худамро ба бародаро мерасонам, ки 1600 бародаро партофтанд ва 5000 як бародар дар ҳамун улица, ҳамун Золотистов, ҳамун шаҳри Челябинск оварда дод, ҳамин навори моя тамошо карда. Ва дӯсти мо, ҳамеша як бародари мо, ки ҳамин фикри ҳамватанона мекунанд ва шахсият мара мегӯянд, ки нагӯед номи мана, ва одам намехоҳам, ки номи одам гуфта бош, зери забон гирем, дӯстони азиз, гуфта бошем. Акаи Нусрат, хеле ки дар наворои мо шумо дидед, як хоҳари почакашон шикастагӣ буд, аввал ба билет гирифтанд акаи Нусрат ва ҳамин хоҳарам навораша диданд. Дӯстони азиз, аз шаҳри Новосибирск телефон карданд бародарои шаҳри Челябинска. Ҳоҷӣ, номашонро намедонам, дӯсти азизи мо, бародари мо, иншоалло, акаи Нусрат ҳамсӯҳбат шуданд бо ҳамин ҳоҷӣ. Ин ҳоҷӣ 15 000 дар картаи ҳамин апашка партофтанд, чӣ хеле ки шумо навора дида омадед, дӯстони азиз. 15 000 партофтиянд, бо як ҳамун кӯчашонда 5000 оварда додааст. Чӣ хеле ки дидед, чӣ хел хурсандӣ доранд кӯдакҳо, кӯдакҳои модар ва худи модар. Дӯстони азиз, миннатдории худамро ба ҳоҷӣ, ба акаи Нусрат мерасонам, ба он нафаре ки 5000 оварда дод, номашро мақсад чиз накард, фақат дуо тиҳед гуфтааст. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз, ҳамватанони азиз. Аллоҳ хайратонро ба даргоҳаш қабул кунад. Ин боз як бор дигар нишон медиҳад, ки мо тоҷико иншоаллоҳ якҷо ҳастем ва ҳамеша тифоқ ҳастем. Агар намехед тифоқ бошем, фикри якдигара кунем, иншоаллоҳ, тоҷикон, Тоҷикистон ба пеш. Фақат шиори мо «Тоҷикистон ба пеш». Гӯш намекунем ҳар яке, баъзе одамое ки мақсад ватана ганда мекунанд ё чӣ мекунанд. Иншоаллоҳ, ҳамин ҳамватано тифоқ бошем, ватанам обод мешавад, иншоалло. Ҳамин пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. Пароканда бошем, обод намешем. Ҳамеша бояд як ҷо бошем. Ҳамеша тоҷикон ба пеш, худо хоҳад, обод мешавем, иншоаллоҳ. Обод шуда истодаем, боз аз ин ҳам ободтар мешавем. Ҳамватанони азиз, бори дигар ташаккури бепоён, сад ҷаҳон ташаккур, дӯстони азиз, миннатдорам. Дӯстони азиз, боз чӣ? Аз хурсандӣ намедонам чӣ гӯям. Дӯстони азиз, ман ростӣ намехонам мисли дигар одамо компютера монда ё ягон варақа нависта. Ман чизе дорам дар калам, дар фикрам, ҳамун баромада мегӯм. Канали ман канали фикри шумо, барои ҳамин фикри худамро ман наменависам. Чизе ай даҳанам омад, Худованд чизе ки ай даҳани ман дод, иншоалло, умедворам аз Худовандӣ, ки фақат гапи ширин, сухани ширин аз даҳани ман иншоалло баромада бошад. Ҳамватанони азиз, подписчикони гиромиқадр, мо зиёда аз 5000 ҳастем, 5000 ҳастем, не ки ман ҳис мекунам, ки 50 000 бошем. Ҳазор раҳмат, ҳамватанони азиз, дар амони Аллоҳ бошед. Наворо поделиться кунед, ки ҳамватано бинанд. Иншоаллоҳ, Тоҷикистон ба пеш, обод бошед, дар амони Аллоҳ бошед. Ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки мо гуфтем, мо отчёт медиҳем, иншоаллоҳ. Мана, дӯстони азиз, дирӯз мана ин картаи ҳамун модар ва ҳамин ватсаби ҳамун модар. Касоне ки мехоҳед боз ёрдам кунед, пожалуйста, ёрдам кунед, дӯстони азиз. Мана, 303 рубле дина шаб кадоме партофт, ҳамин саҳар бо кадом 1000 рубл партофт, қариб 1600, қариб ки 1546 рубле. Ҳамватанони азиз, бояд пули мардум отчёт дода шавад. Мо чӣ хеле ки ваъда додем, мана ҳамин отчёт медиҳем. Бо як бародар 15 000 партофтанд дар шаҳри Челябинск. Раҳмат, бародарои шаҳри Челябинск, миннатдорем. Худованд миллати худмон, ки ҷое да боша, миллати мусулмони худмон, Худованд нигаҳбон шава. Касе ба ман кӯмак карда, Худованд файзша, баракатша зиёд гардона. Пок Парвардигор соғ ва саломат ба Тоҷикистона бирава. Дар куҷое боша, Худованд нигаҳбон шава. Ҳазор раҳмат ба падару модараш. Як ака ай ноҳияи, ай шаҳри Челябинск 15 000 ба мо кӯмак карда, якдигаш 1600 рубле ба мо кӯмак карданд. Ҳазор раҳмат ба падару модарашон. Худованди карим умри ҷоншона дуруст кунад, файзшона, баракатшона зиёд гардонад. Омин, Аллоҳу акбар.